иҷада духтаро як хоҳарак ай Дубай бор овардагия ай худаш бор овардагия ҳам хел сифатошон зура як бурак сумкаошона бинед инам сумкое ки 250-300 анку моли Дубай оригинало анам хели сумкое ҳозиҷа чанд модель дора 150 сомон ина студент духтарако маълимаҳо коргаро каседа дар корай бигирен зури бадай сумкаошон сифатош да гап нестай ина марама тамоми намудуш аста чи цвете чи модели дар корайтуна меёбен худаш маълум чи хели сифат дора нархаш 150 сомон бо и кашлек дошта я чи зур ина духтаро нигоҳ кунед худаш бори оригинал маълум ай духтаро марҳамат 150 сомон кожашам фасон ай ки ина бо биён як буракак аз наздик биненда маҳқултон мешава ина моделакора бинен ишаишда хушрувай ишаишда хушрувай уна тёмнасинишам фасона баъда носрхша я буракак нишонте носрхшам биненда аз наздик чи фасонай нархошон ҳамаш я нархай духтаро 150 сомон мана срхакша диден иямам хе кашлёкча дора аҷоибот фасонаки хушру инаи сиёҳ нигоҳ кунед духтаро сиёҳакшам бинен чи хе удобниякай универсальни ҳама чикати мепӯшен духтаро мана марҳамат аз и цвечам ҳастай розвишам ҳастай нархошон ҳамаш ина моли Дубай 150 сомони касе аз ду таболо мегирад доставка ройгон тамом нашида анам хе сумкаҳои хушрӯи Дубай харидорӣ кунед духтаро бори нав овардан ина марҳамат и духтарак худаш овардаги анам хел дубайски сумкаҳои оригинал кашлёкошон катя нигоҳ кунед банди дарозам дора сифаташ олияй бовар кунед 300 сомон сумкаяй акция кардаган бори нава 150 сомон марҳамат касе аз ду таболо мегирад доставка ройгон марҳамат нигоҳ кунед чи хушрува ина тёмнасинишам ҳастай кашлёка куша бинен хо чи удобнияки фасонак марҳамат баъда наи модель ина меоям сумочка дорана вай кашлёкча доран мана марҳамат аз инам чанд расветкая ҳамаш нархошон 150 сомони духтаро успед кунен аз сиёшам ҳастай успед кунен нависен дара ва как шумода бурда расонан калидмонакая ина беҳад хушрӯ ина кашлёкча будай аҷоиб фасонак марҳамат нархи беҳтарин барои маълумоти бештар муроҷиат кунед ира бинен духтаро обувҳои Дубай омадаи ҳамиқа хушрӯ сифатш да гап нест инаи платформаҳое айку я намуд сабукака я намуд пода удобняй бо массажор дора диден духтаро нархаш 200 сомонай качествени обувҳое ки 350-400 мефурӯшанд ина марҳамат бори нав ҳози навай Дубай овардиян дидена духтаро дарунаш массажордор 200 сомон каседа дар корай бор нав омадагай ҳамаи размерора ҳозираш да меёбен 200 сомони баъд нигоҳ кунед духтаро анай хел моделако ҳастай каблучокша бинед чихо удобниякай сабукаки пастакаки хушрӯ инам 200 сомон хулоса ҳамаи ҳами бори навай аз ин сиёшам ҳастай диден каблук дорак фасонак сиёшам ҳастай ана коричневиш аст баъд ана хели туфлиё ҳаста ҳамаи ҳами моли Дубай туфлиша каблукша нишонтон битим бинен духтаро чи хелай моли Дубай нарх 200 сомон тамошобино сифати беҳтаринай бовар кунен ина бо биёен аз наздик бинен касе ки дута мегирад доставка бесумая аз дута боло гирен доставка бепулай духтаро бовар кунен ина нигоҳ кунен инам хели тигракози модашдай 1000 сумаям ҳастай ку моли Дубай ина диден духтаро ина вариантш омада иҷада 200 сомон успед кунен кадом цветш дар корай нависен доставкатон кунан ё ки мисол суроғара мегам биёен аз наздик бинен каседа ки анам хел комплектон нарасида буд духтаро даётон боша ман ира навор гирифта будам марҳамат бори нав бо омадай финишои оригинал финиша медонен ахтон чанд сомонай духтаро яками такпуши холиш комплектш не худаш 80-90 сомон кам нест лекин ина марҳамат бор овардагиаи хоҳарак комплектш оптови гирен комплектш 55 сомон я пачкада сета дора фаҳмиден якташ як комплект 55 сомон меафта леки агар дона гирен донаш 70 сомонай як комплект мақсади нами 70 сомонай марҳамат иҷада чанд модели фасон дора ҳоз дига моделошам нишонтон метим доставка бепул доставка ройгон марҳамат нигоҳ кунед расветкора размеро ҳастай сифат беҳтарин сифата ина финишои оригинали хушрӯ марҳамат ина бисёриҳо дӯст медоранд ки такпуш ягон нигин пигин ягон турпур надошта бошад пешакош марҳамат ина иҷада финишои оригинал омадагия мана марҳамат финиша медонен чихе қиматае лекин и духтарак
оварда медонен комплектча оптовиша 55 сомони метия комплекта. Агар дона гирен донаш 70 сомон доставка беплай бурахчон овардаган дасти авалай беҳадам интихоб зиёдай. Успеет кинен духтарако тамом нашида омада харидорӣ кинен инай моделшам биненда ҳам модели фасона ира бинен иям хеле нархошон духтаро дона гирен 70 сомон агар оптови гирен 55 сомон меафта комплект. Оптови яъне ки пачкада сета дора. Мана марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кинен.